маҷмаи истеҳсоли Talco Gold метавонад калонтарин ширкат оид ба истеҳсоли сурма дар Осиёи Миёна шавад. аммо ин ширкати муштарак буда ними саҳмияҳояш ба ҷумҳурии Чин тааллуқ дорад. тавре раҳбари департаменти иттилоотии ширкати Talco Игор Сатторов ба расонаҳо иттилоъ додааст, ҳаҷми умумии сармоягузории Talco Gold $200 миллион ташкил мекунад. ин ширкат дар заминаи маъдани кони кончоч ки иборат аз се қитъа, яъне чулбоӣ, кончоч ва шаҳкон мебошад, сохта ва истифода дода мешавад. дар ин конч захираи 5 унсури кимиёӣ аз ҷумла тилло, сурма, нуқра, симоб ва флюорид ба тавозуни захираҳои давлатӣ гузошта шудаанд. тахмин меравад ки ин ширкат калонтарин корхонаи истеҳсолкунандаи сурма дар Осиёи Миёна ба ҳисоб меравад. аз рӯи ҳисоби пешакӣ баъди ба истифода додани ширкат истеҳсоли тилло дар он 2 тонна ва 200 килограмм, сурма 15000 тонн ва симоб 6000 тоннро ташкил медиҳад. аз рӯи маълумоти расонаҳои ҷаҳонӣ 2-3 соли пеш Тоҷикистон дар ҷаҳон аз рӯи истихроҷи сурма баъд аз Хитой, Русия ва Боливия дар ҷойи 4-ум қарор дошт.